Ассалому алайкум, духтарои азиз, бонувони зебо. Хуш омадед ба канали ман. Умедворам ҳамаи шумо тансиҳат, хонобод ҳастед. Шукронаи худованд мана боз рӯзи дигар барасидем. имрӯз барои бачаҳо ман ҳамихе мани каша тайёр кардам. ҳозир бачаҳо хестагӣ ва ё дастуриҳошонро шутосиянд. Завтрак мекунем. бо ман инҷа колбаса, сир, бо манихе варениҳое кушодам, анҷирин, бо манихе тарбузина кушодам. Бинед духтаро чӣ бо ми шакли арча барин када майда кадагӣ. Бинед хеле зебо. дӯстони азиз, мана абед ба имрӯз ман ош кардам. камтар бисёртар кардам. ужин баям якбора. ман инҷа капуста домашний худам андохта будам, салёни кара. бо ман инҷанда картошка, сабзи, свекларо ҷӯшондам. шаба ягон намуди салат мекунам. духтаро ҳатман рецепташро ба шумо нишон медиҳам, чӣ хел салат тайёр мекунам. ҳамроҳи шумоён тайёр мекунам салата. ба ҳамаи шумоён иштиҳои соф. духтаро моям ҳозир мешинем, якум бачаҳоя сер мекунам. боз амин кори хонагӣ ки рӯзамоя давом мекунем. духтаро ҳозир мо магазин барафтем, камтар продукта кунем гуфта. гапа росташ оли магазинанда чизи дуруст нест. баъди соли нав оли борои нав овардагӣ не. даже картошкаю хе сабзию ваҳоям гирем гӯем. бовар кунед то охе гифтана вай чизое нагиред ҳозир беҳтар. барои ми камтар бошадам. магазини дадава рафтем и босони вай ба магазини фикс прайс ба даромадем. ҳозир камтар бошадам барои хона харид кардем. аз мо шумова нишон медиҳам. имрӯз вай омада буд. келиномо омадагӣ буданд. падарка гифта омаданд. мова бо имрӯз бо падарка гифтем. номаш чи? ман инҷанда креми орифлейм, фирми орифлейм. инҷа совунаш. бо инҷанда будам плитични шоколадо. бачаҳо уже кушоданд. бовар кунед ягон бор фирми орифлейм крему ваҳошу кор фармудагим не. як бор духша гифта кор фармуда будам, лекин духшам бениҳоят нағз буд. ҳакумани хе чизоша худованд насиб гардон. иншоалло рӯзои нағз ба вай мекунем кор бас карда ябо мефаҳмем ки фирми орифлейм чӣ хел. хеле раҳмати калом мадинаҷон. влога тамошо кунед агар раҳмат ба як бори дигар. мана ин номаш чизе гифтам, барои стирка гифтам. ин барои ман ҳамихе маъқул ки вай дафъа ман аз аромат лаванда гифтагӣ будам. вообще бе ҳамин наметонам. бениҳоят бисёр адат кардам ҳамин ба. ин дафъа ку ман хе веше гифтам, цветочниша гифтам. мебу иншам попробуйт кунем чи чӣ хел бӯяш. анами босони ман ин порошоки лоск скидканда 299 рубл истодагӣ бас гифтам. ахе порошока ҳар хел када мегирам, як хел истифода намебарам. бисёртар кадомишами аксиянд бошад ман бисёртар порошокамона мегирам. пятёрочка. дадава рафтем. бо манахе вай гифтам, гарбушка гифтам, риба барои салат каран. анахе салат мекунам. бо манахе ананас кусочка консерва гифтам. инам барои амахе фруктовый салат ё барои рулет кардан. бениҳоят рулеташ нағз мешавад. иншоалло ман шумова рецепташа снимат мекунам. бениҳоят нағзин. бо манахе шампиньон гифтам, гриби барои инам салат каран. хеле дигар хелаша мегифта будам. бовар кунед дигар хелаш банкачаҳои майдаш мондагӣ бас. вай нагифтаму хай айн гифтам. бо вай хе банкаҳои калонаш нағз буд. бо
сметана гифтам 20%-аша. Получается селедка. Селедка, ну, бисёр ами салат ба оки ҳамту вайкти инон ки бутерброд када хӯрдан ба имо Абдурахмон расо нағз мебинад ва як риба як гифтам. Бо ман инҷа плавленый сир сливичный, хе номаш чизе дарунашанда хе кусочки майдача ҳай. Дарунашанда 8 инам нағз баъд дафъа гифтаги будим. Нағз бо ман бо ин дафъа бо якте дига гифтам. Огурци маринованный гифтам духтаро, барои чунки салёни огурци баъзи вақто салат кунем, агар бениҳоят хеле вайк шуда мебаровад, надониста бо намак чошта мемонам, ман бисёр шӯр мешавад. Барои ҳамин маринованиша гифтам ин дафъа, ки намака бо ҳамихе дида табби худат бо ин када мекунӣ. Хай када вайне салёни не намакаш бисёр не. Бо ман инҷа камтар фрукти гифтем, бовар кунед фруктиҳоям вообще мондагиш не магазинанда. Ва кам бошадам ақабаташ сали нағзоша чинда гирифтем. Себ гирифтем, бо инҷа апелсин, бо инҷа киве гирифтем кам. Магазинанда ягон чизи дуруст мондагиш не. Бо ман инҷа дута анор гирифтем. Анор хай ман номаш чӣ мекунам, барои салат истифода мебарам, барои ҳамин кам гирифтам. Ҳамин чизои продукти гирифтам. Бо магазин ба дар омадем духтаро, ҳамихе торт гуфта вайкара гирифтем, лекин ини вай бас дарунаш творожный чизкек. Он ба ҳозир ман номаш чизе кадам. Бурдаму як кусок вай кадам, маззаша фаҳмидам, лекин инқадар маъқул нашуд. Ман ба ҳамихе чизкек бас творожный, хай намедонам оли бачаҳо маъқул мешавад ё не. Намихе майна торт гуфта гирифтем. Хай бо фикспрейс ба дар омдам, манихе ваҳои кантинеро гифтам, барои вай кадан пишивои чизеҳои андохта мондан. Бо манин венито як чиз бениҳоят нағз фикспрейсанда бас духтаро, инам 199 рубл. Бениҳоят нағз ҳамин чизи ман ба даркорӣ буд. Ман дигар хелоша интернет магазин чанд рӯз бозискан вай карам кофтаму, лекин табби дилам иқада набуд. Дидам бениҳоят ин маъқул шуд. Ин барои номаш чизе масла андохта мемонӣ, барои хе салат палат ба андохтан. Хе озима инчи кушомада ана бендагар хе ваяш майда даҳнаш майда барои салат ба андохтан. Например оливки масла андохта мондан бениҳоят нағз удобна. Ман негирифтам. Манхе барои салата вай кадам андохта мони, агар равғана нағзде манхе кам мерезад, як бора ки бутулкаш гирези, агар намаш чизе мешад ко баъз вақт бисёр мерезад. 500 миллиграмм бас нағз. Ман ба бениҳоят маъқул шуд, намин гирифтам. Анами буд ҳозир камтар харитимо, барои чоли магазинанда он чизи дуруст нест, барои ки як камтар нағзтар продукт кунем гуфтам. Хай ҳамин дигарош асосан ҳайю, лекин бо кам кунем гуфта рафта будим. Яки оли магазинанда ягон чизи ваяш нест.